Мунтахаби Арабистони Саудӣ таҳти роҳбарии мутахассиси шинохтаи итолиёвӣ Роберто Манчини ҷиҳати анҷоми бозии чоруми марҳилаи гурӯҳии даври дуюми интихобии чемпионати ҷаҳон бо тими миллии футболи Тоҷикистон субҳи имрӯз вориди пойтахти Тоҷикистон шаҳри Душанбе гардид. Дар фурудгоҳи байналмилалии пойтахти кишвар Мунтахаби Арабистони Саудиро роҳбарияти Федератсияи футболи Тоҷикистон самимона истиқбол гирифтанд. Қобили қайд аст ки дар даври сеюми марҳилаи гурӯҳӣ Мунтахаби Тоҷикистон дар сафар бо Арабистони Саудӣ рақобат кард ки ин дидор бо ҳисоби минималӣ 1-0 ба суди саудиҳо хотима ёфт. голи ягонаи вохӯрии мазкурро дар дақиқаи 23-ум яке аз ситораҳои асосии Мунтахаби Арабистони Саудӣ Салим Алдавсарӣ ба самар расонид. қобили қайд аст ки ёвари мутахассиси итолиёвӣ Роберто Манчини яке аз ситораҳои дурахшони футболи сайёра Яя Туре мебошад ки дар гузашта дар дастаҳои овозадоре ба мисли Монакои Фаронса, Барселонаи Испания ва Манчестер Сити Англия ҳунар озмудааст. Тимҳои миллии футболи Тоҷикистон ва Арабистони Саудӣ бори аввал дар соли 2005 дар як бозии дӯстона ба ҳам омаданд ки дар он рақобат низ саудиҳо бо ҳисоби 3-0 даст боло гардида буданд. Дидори мунтахабҳои Тоҷикистон ва Арабистони Саудӣ дар доираи бозиҳои даври чоруми марҳилаи дуюми интихобии ҷоми ҷаҳон 2026 дар гурӯҳи Ҷ санаи 26 март дар варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе баргузор гардида соати 20 ба вақти маҳаллӣ оғоз мешавад. рақобати мазкурро шабакаҳои телевизионии варзиш ва футбол мустақиман намоиш медиҳанд. айни замон дар ҷадвали умумии гурӯҳи Ҷ Мунтахаби Арабистони Саудӣ бо дарёфти 9 имтиёз аз 3 рақобат садрнишини ягона мебошад. Тимҳои миллии футболи Тоҷикистон ва Урдун бо чорхолӣ дар зинаҳои дуюм ва сеюм мавқеъ гирифтанд. Дар гурӯҳи мазкур Мунтахаби Покистон то ҳол имтиёз ба даст наовардааст.